дар ин навор ҳамаш мошин дархостии шумо аст. кадомед ки бо реклама дар мондани ҳасти мошинита бародарҷон, номрои ватсапи дар экрани мо шумо астай. равон ки қай маълумоти пираш мемонем дар эълон бепул реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш накунед. як талайка дар ҳамин навор бизанед ва фикрҳоятонро ҳар як кадомат дар комментарияи мо бинависонед. ҳазор раҳмати калом ба шахсото ки моро мефаҳмед ва дастгири када истодаед. бародаро, як фари Camry д ёфтем бародаро, ба мо равон кардаги буда дар ватсап мон. инам мегӯем бародарҷон, ай Camry д соли 2011 даҳая михела хай бо маълумота праша хон дастрас мекунем. нарша 1200 сомон гуфтесай. ин қарор дорад дар ноҳияи Восе. номрошон дар рӯи экрани мо шумо аст. хитон занг бизанед, маълумоти праша аз худи соҳиби ҳамаи дастрас кунем бародарҷон, бо арзонам мешидай. Opel Astra дар кузби караван солаш 95 охираш 96 бигем хатон намеша. сӯзишворӣ бензин газ, солона ҳуҷҷат, диско прасо, 3 балон нав, як ташка найбардоч хегидам намора маълум аст. светои вишневский мотор вообще расход надорад. як капот челака озмоиш мотор накунда кашеш тамом. ина мотор ина чашкош моторшина ҷазира ношта чиқадар кас солона ҳуҷҷата газ бензин ҳамаш кор мекард. як балонш ҳам кӯна, 3 балонш нава бардоро фаромӯш накард. 280 нава қад хӯмотак шоса кард. вообще рамаш варид надорад. саволи ҷавобш қад бием бинем бардоро. 10 литр 100 километр газ бензин ҳарш кор мекард. ҳар чор дарост интизом мекард. ин афшкои салона пеп мошин. кузоваш тоза задаги надорад. дар ҳар чор интизомоти коробкаш механика пробегаш 564 000 пробега бекансонера магнитофон контрол чизе ки дорад дар дарош мехонам люк мошин тоза ки барои бин караван харва 30000 сомон мегем бо савдо меша дастрошна. номрои телефон 400 08 18 08 988 19 17 13 ҳар де номро ватсап имо дора баро. хитон зам бизанед бием мошина пеш бинед. кадоме ки харидор аст биё бибин саволи ҷавобш қати мега соҳиби мошин. солона ҳуҷҷат дорад бо бародаро. бисёртон дархост карда ягон Nexi арзонак ба навор биги бародарҷон навари шумо ёфтем. солаш 1994 южный корея. моторш 1.6 инжектор трамбиор, сӯзишворӣ бензин газ. то моҳи декабра ҳуҷҷат диско простой резнош катнай бародаро фаромӯш накунед. нарӯшнои бернат дорад бародаро. ҳам чиза фаромӯш накунед. чизе ки гуфтесем бинед. нарӯшнои дорад. боз такрорам мекунам. бинед бародаро. то моҳи декабра ҳуҷҷат 10 литр 100 километр қайкеса. хитон бинен ҳами гирдаванаи мошина хитон тамошо кунед дар ҳамин навор бародаро. чӣ проблема як соҳибаш гуфтеса ҳама дар душа бугӯ. ин афшкои салони ақиби мошин ки биям бо нови дакна мега. ин эҷаи дар штагия кадомед ки мошин хари пешакӣ мегум бародар. электропакетош кор мекунад. да чӣ кор мекунад не соҳиби мошин гуфтеса коробкаш механика пробегаш 394 000 пробега. Экс хароб барои шумо аста. каломет ки ина патологиш суми чанд сом шуда 9000 сомон мега. айнуми канали мо занг мезанед мебининеш бо арзон мекуна. ҳами соҳиби мошин гуфтеса номро телефон тая бор бугӯ 989 07 09 42. номраша дар рӯи экрани мо шумо аст. занг бизанед хитон қатъияка савдо кунед боз арзона мешавад. бародаро бисёртон гуфта буден ҳам BMW як борга навор ки дарун берун хушрӯ навор ки буфаҳмон. ина барои шумо навор кардесем. солиш 98 моторш объем 1.8 ё д ай бародаро фаромӯш накунед. BMW тройкой светои металлик дискои 16 но и дискаш
запаска садага ва ақибгиш ҳаста хона да мега резинош зимни нав светои металлик ҳуҷҷатҳо чанд қабат то моҳи сентябр ҳуҷҷат тройка айкино барои бисёртон айсоне барои шумо ина бордоро фаромӯш накунед ҳамун лайка бизак шери нард гӯш ки бо диққат ина мискора бинен як ҳодиса ина пишкош кожни чифолои кожни задагиай сиделниёш чиай латагия бордоро фаромӯш накунед чифолои кожни да дари пеш электропакетай до таъқиб рушноя гази евро 6 задагия бордоро 12 литр да 100 километр қайкесай сои мошин мултиру абагрес сиделниё лифт коробкаш автомата бордоро фаромӯш накунед пробегаш 300 000 пробег кондиционер дора бордоро моторчикаш кор намекунад шояд айсои фреон бошад шояд айсои моторчик иша хак ҷанг мезанад 100% дастрош на бордар москва рафтеса ба чи сабаб ки қарзуна дастрош наҳай фаромӯш накунед 34 000 сомон 34 000 сомон аз уми канали мо занг мезанед бо суми даверне суми ягон чигаша минус мекунад номер телефона 983 33 74 33 ватсап имо дорад фаромӯш накунед занг бизанед қатъияка савдо кунед бемехаро бисёртон айсондам ки ягон асраҷи сидан ба навор багӣ бо нархҳои арзон барои шумо гуфтем солиш 99 сол моторш 1.6 простой сӯзишворӣ бензин газ ҳуҷҷат чанд қабат як сола 7 моҳ ҳуҷҷат диско простой резино ҳолати ди такпешиш 40-50 ам тагами нақи бошвардо светои металлик сӯзи хубе ҳазрат диди навора фурӯшта абдум якм да хурдагим 13000 просмотр гуфтаги ина бордоро бамперош корбор дора кам бардоро фаромӯш накунем ман чизо гуфтестам айчот бировардаги навозихай ина апшукои салони ақиби мошин кондиционери кор мекунад дар пеш электропакет тақиб рӯшнои коробкаш механик кондиционериш кор мекунад га пробегш бошад 251 000 пробега фаромӯш накунем бордоро ина потолокиш суми чанд сум шуда ҳазрат 47000 сомон нега боз арзон мешава бордоро фаромӯш накунед номери телефони 986 14 14 14 ватсап дорай имон дорем ба фикрам имон дора хахтон замза қатъияка савдо кунед айнуми канали мо замза ҳами арзон тарш мекунам бордоро на барои шумо ёфтем мондем як подписчики мо дар ватсап мо равон карда як хонаи фурӯшӣ зиёда аз 12 сотих буда бордарҷоно 3 дар хона ва як 10 тона ҳавза ёки чӣ меганаш барои об захира кардан доштай дига сасанш соза мега ҳуҷҷатам соза светам дора мега хай бубрем бине бордарҷон бо хуб асай нарша бошад 135000 сомон гуфтесай бо савдо мешавад мега и қавр дорад дар ҷайҳун бордарҷоно номерои ватсапшон номерои дастишон дар рӯи экрани мову шумо ҳастай касоне ки харидор ҳастен занг бизанен маълумоти пураша дастрас кунед қатъияка савдо кунед бисёртон айсонда биден дар комментария ки ягон хундаи старекс ба навор бигӣ як подписчики мо равон карда барои шумо пешон мегардонем хундаи старекс соли бароиш соли 2000 моторош объем д сӯзишворӣ дизел мошин ҳолатиш соза мега ки нарӯшнои хай берунат дора мега дига сасаниш хуба ратош аз худ надора мега хай ки бубрем бинина ки ҳамихе ба мо маълумот равон кардааст ҳуҷҷатам дорад мега қайд накардааст ки чанд қага ҳуҷҷатош мондагӣ ҳастай нарша бошад 17000 сомон гуфтесай бо савдо мешавад мега и қарор дорад дар ноҳияи восе касони харидор ҳастед номерои дастишон номерои ватсапшон дар рӯи экрани мо шумо ҳастай хундаи старекс хароина барои шумо арзонак худтон занг бизанед маълумоти праша аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед мошини навбатии мо эсперо дайво соли барориши соли 1995 моториш 1.8 сӯзишворӣ бошад бензин газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад
чӣ ки дар навбари мо шумо маълум аст, мотораш бардоро тозак штагӣ аст ба фикри моторам сасаниш хуба мега расход надора мега дарош электропакет коробкаш механик ина дар навбари мо шумо маълум аст бо бародарҷоно салонаш ҳуҷҷат ҳам дорад мега соҳиби мошин 6-7 моҳига ба фикрам ҳуҷҷат дорад нархша бошад 20 000 сомон гуфтеса боз арзон мешавад мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи бахш номерашон дар рӯи экрани мо шумо аст ватсап дорад занг бизанед маълумоти праша аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед мошини навбати мо Nexti Daewoo Южный Корея соли барориши соли 1996 сол моториш 1.6 инжектори трамбиёр сӯзишвори бензин газ ина салонаш даро ҳар чор электропакет коробкаш механика мебелни торпедия бардор чӣ ки дар навбари мо шумо маълум аст ҳастаяниш хуба мега ҳуҷҷат ҳам дорад то моҳи декабра ҳуҷҷат дорад мега соҳиби мошин ҳолати беҳтаринда дископростор изно нав аст мега чашкош варид надорад рамаш ҳам дирдагӣ нест мега касони харидор аст нархша 18 000 сомон гуфтеса мега боз арзон мешавад мошина ин ҳол қарор дорад дар Данғара номерошон дар рӯи экрани мо шумо аст ватсап дорад занг бизанед хитон аз маълумоти бешаша дастрас кунед заҳматҳои моро ҳам қадр кунед лайкҳоро бизанед ва видеоро барои дӯстони худ поделитса